салом дӯстон ва боз як барномаи нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои скачат кардани барнома макрос ва дигар программҳо дар поёни видео мешавад. Ва барое ки баланси моро нишон бидам, тарафи дасти чап сандуқча қулфатасте зер мекунем ва баланси моро нишон медиҳад. ва ина баланси моро нишон дод, баланси мо 0 барои реклама тамошо кардан смотрета интихоб мекунем ва мо дар реклама нишон медиҳад ва мо бо воситаи ҳамин реклама пул кор мекунем. ина мо дар реклама нишон дод ва 006 копейк кор кардем ва сайда медорем ҷанавест ки 15 секунд бесте, 15 секунд местем ва стрелкаи назад бо интихоб мекунем ва бо мода дополнительный пул метавад. ва ина назад биромадем ва 004 рубл кор кардем. ва барое ки ба таври автоматик кор кунад, ҳамин мисол худаш телефон кор кунад, мо бояд ки дополнительные программаҳое ҳастанд ки скачат кунем, установка кунем ва запустиш кунем. ва барои телеграм да медорем, силкаш ҳамаш дар поёни видео ҳасташ, шумо медоред фақат скачат мекунед. инҷа игра нависагия, ҳамин игра да скачат нависагия, скачата интихоб мекунед, открыта интихоб ки карде, play market да бозира ҷои ама играта шумо установид нависагия, установидш мекунед ва поён да Open Zolek Macros, яъне ки ҳамин макроса скачат мекунед, баъд Mac Android медоред, Mac Android ам дар Play Market ҳасташ, силкаша бо ман мемонам ва дар инҷа Export Import интихоб мекунед, ҳамон файле ки ай Telegram скачат кардем, ҳамонро ина Open Zolek Macros, ҳамин макроса открит мекунем ба воситаи ҳамин барнома ва дар инҷа плюс нависагия аз тарафи дасти рост поён ҳамин плюса интихоб мекунем ва требуется запись системной настройка окера интихоб мекунем ки мо ҳамия гирон кунем кор кунад. баъд ина поён дар Mac Android да гиронаш мекунем ки савз шава. вақти савз шид обратно меоем дар ҳамин барнома ва айҷа назад меоем ва макрос да ина галочка без категории ҷа галочка мемонем ва ина Open Zolek ҳамин барномае ки ҳаст ҳамидам галочка мемонем, гиронаш мекунем. баъд вақте ки гиронаш кардем, знакаш пайдо мешавад. ина знакаш пайдо шид ва аз тарафи дасти чап ҳамин да як бор зер мекунем, запускат мешавад, худаш автоматик кор мекунад. ман дигар ҳеҷ кор накардистам ва ҳозир худаш реклама тамошо мекунад, бо обратно мебурояд, ҳамаша худаш мекунад. ва ина барнома худаш тамошо кард ва 006 копейк кор кард ва бо сайда даромад. инҷа 15 секунд навист, худаш 15 секунд места, бо обратно мебурояд ва ҳамхел пул кор мекунем. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.